با партизанон шумо будонем ки тарс эмомалӣ ай партизанон сахт вобастагӣ дора. хоб бачаҳое ки мо гуфтем маоши муаллимо кам аст, маоши муаллима 25% зиёд кард. хоб дигар масъалае ки Бадахшон гуфтем бачаҳоро Муҳаммад Боқиро 200 нафар чанд нафареро бо 200 нафар я зиндон кард эмомалӣ киштак. анамуро масъаларо мо гуфтем, эмомалӣ бомад эътироз кард ки ман фармон додам, ман гуфтем бокишем бачаҳои Бадахшона. хоб тарс эмомалиро мефаҳмонад ҷи. мо гуфтем ки моро эҳтиром кунен, любой натсияро мо чӣ кардем, иззатан гуфт дар барнома, мо мегем партизанҳо ки моро эҳтиром кунем, мо шуморо эҳтиром мекунем. эмомалӣ рафт дар пеши Путин ҳамихеле гуфт ки мо шуморо эҳтиром мекунем, шумо моро эҳтиром бикунед. ҳамин гапро чӣ партизан чӣ методиро мегира, эмомалӣ уран чӣ мекунад, истифода мебарад ки мардум гап нашунава. хоб масъалаи аблаҳро гуфтем ки бачаҳо сахт эҳтиёт кунед, ана шикор кунед наму чиёра аблаҳ чикора аблаҳ инсон аблаҳ накарда ки эмомалӣ тарсида мардуми партизан. хоб масъалаи свет ина дар боғ буромад, иззат бурати мо масъаларо мо матраҳ карда будем, иззатан бачаҳои мо матраҳ кардан. бодина бо иззат дар дуруни боғ гуфт ки масъалаи свет бирен раисора светошона масалан чӣ кунем, ҷазир кунем ки варанги шумо бесвет мона. ӯ масъаларо эмомалӣ гирифт. имрӯз ҳарӣ бидрои радио зодида амрӯз 24 октябр 2022 бибинед эмомалӣ раҳмон матраҳ кард ки воқеан дар тоҷикистон светкишӣ ҳаста, светкишӣ шидеса, тасдиқ кард. хоб ана будонем ки тасдиқ карданиш чӣ ай, тарс эмомалӣ. саломат бошен, зинда бошен. ягона методе ки моро ба ҳамаи хубии зиндагӣ мерасонад, дастони зиндагӣ мекунем чӣ ай, партизанӣ, боз ҳам партизанӣ.